Ассалому алейкум дӯстони азиз, сози назен саломати хубай тарафи Тилобузор даем. Ҷои фаришта рафтестем духтаро. Ина даромадгоҳи нӯҳум. Магазини фаришта байни нӯҳуму даҳум дарвоза дай. Диден духтаро ворид мегарден дасти рост дар яди магазинои шишагӣ, магазини рақами 6 Мелик шоп. Ҳозир ворид мегардем, бо ма шумода нишон метим. Ҳами қахшру овардай борои новинка ки бовар кунен аҷоибот. Ҳозир ворид мегардем. Ряди магазинои шишагӣ диден. Ана мириядай алакай вайшон ҳастай плакатшон Мелик шоп. Мана духтаро ба осонӣ ба зудӣ пайдо мекунен нуқтаи савдои фариштара. Боварӣ дору маъқултон мешава. Ина нигоҳ кунен да духтаро. ҳам қаборои новинка бисёр овардаган аҷоибот куртои хушрӯ борои туркӣ. Мана беҳтарин новинкаҳо ҳаст. Ҳозир то охири наворо тамошо кунен, боварӣ дору маъқултон мешава. Мана новинкаҳои беҳтарин дар нуқтаи савдои фаришта. Рақамашона мемонам дар рӯи экран, нависен, маълумоти бештара бо метавонен аз хичон пайдо кунен. Ассалому алейкум занҳои азиз. Ман Ситора Юсупова аз закреплёни бриллиантиви директори ширкати Фаберлик ҳамаи шумо занҳоро ба кор ба командаи худам даъват мекунам. Барои шумо чунин тӯҳфаҳои қиматбаҳо харидорӣ кардаам. Барои он нафароне ки ба унвони директорӣ мерасанд, ангуштарини тилло тӯҳфа мекунам. Бинен чӣ хеле зебо. Барои он нафароне ки ба унвони серебрини директорӣ мерасанд, дастмонаи тилло тӯҳфа мекунам. Барои он нафароне ки бриллиантиви директори ширкати Фаберлик мешаванд дар командаи ман, набори бриллиантиви тӯҳфа мекунам. Инҷо клончик ва гӯшвори бриллиантдор ҳаст ки ҳамроҳи худ документ дорад, яъне паспорт дорад. Барои он нафароне ки нав корро оғоз мекунанд, чунин тӯҳфаҳои лозима барои хона мондагием. Марҳамат, дар WhatsApp барои кор нависед, муфассалтар маълумот гиред. Тамошобино нигоҳ кунен чӣ хел куртаҳои фасон аҷоибот хушрӯ. Нархшон 270 сомон турки тозаи модели новинка. Имо варда будем 220 сомона, ино фарқ мекунанд фирмошон. Ина нигоҳ кунен, и бо дигар брендш омадай духтаро. Седа мана 270 сомон беҳад сифати хуби хубуш. Марҳамат, турецки тоза каседа дар корай магазини фаришта биёен. Духтаро рақамош ҳаст дар рӯи экран. Нависен даставкатон мекунанд. Қайру башкош хушрӯве. Нигоҳ кунен, ҳам дарозай, ҳам стилиш фасонай. Нархиш чандай? 280 сомон фасониша бинен. Раҳмат духтарако. Диден 350 сомона, 280 сомон акция рафтестай. Материалшон аҷоибот. Рабинен ҳеҷ чӣ намешава. Шушта мепӯшен. Мана бинен духтарако чӣ хел фасонакан. Размеро ҳама 60 фаришта. Ва духтаро инаиш беҳад хушрӯвай нигоҳ кунен. Ино металликана. Мана нигоҳ кунен, металликои фасон паплинан. Аҷоибот хушрӯ. нархи ино чандай? 300 сомонам хел боӣ ай бовар мекунен, ай пешам хел аҷоибот ай духтаро. Марҳамат, бо нависен сурат мепартоян, интихоб кунен. Ана баъд бо новинка ҳаст аз анаи модело. ё чандан? 280. Ино 280 сомон. Ям аму бренди седай ай духтаро. Касоне ки аз Турция гирифтаган медонанд и брендора ки чӣ хел брендои бақувватан хушрӯванд. Мана инаи рангаш тамом шудагӣ будай бо омад. Инам 270? 270. А инош чӣ? Мана 270 сомони. чӣ хел куртару башкои хушрӯ омадагиай. ҳозир ҳама аз анами модело пурсидастиянд. биёен фаришта бовар кунен, ҳам қа бисёр овардагиай. интихоби беҳтарин. ино чанда? Аҳа, турки тоза 220 сомон да мегирен духтаро. расветка дорада, коричневый бо доравай. Мана ино туркиё духтаро. Беҳад качествошон назам ба духтошонам бисёр кушод мепурсанд клиентҳо. ина духтаро бинен 200 сомон кардем инора. Ира бинен чӣ хел нархи хуб. Мана 200 сомон акция рафтестай 200 сомон. Анаи моделоша бинен. Ино вай дора на вишифкадор. Ино чанд? ишам 200 сомон духтарако паплинои турки вишифкадор 200 сомони шидай.
аксияи мо ба хотири канали Фиридочи. раҳмати калон духтарако диден аксияи калон рафтестай дар магазини Фаришта успед кунен 200 сомон киртои паплини вишифкадор 200 сомон турки тоза мана ҷои шидаш 250 буд ҳозир бошад аксияда 200 сомон дер накунен кам мондагай дитаи сетаи аз ҳар як моделиш мондагай тамом мана ишам хушрӯа ишам 200 сомон мана инам 200 сомон кардагиан бовар кунен стилшон аҷоибот хушрӯай мана бо рангошона бинен чихе рангои нозук ҳамашанам хе гулчин карда овардагай ҳамаша Фаришта нигоҳ кунен аҷоибот ҳамаш танада хушрӯан духтаро мана ин моделро бисёриё мепурсанд ина биёен Фариштара бинен чихе бисёр дора ин модел баъд бо аксияй нархҳои беҳтаринай омада харидорӣ кунен 200 сомонӣ кадомеша гирен 200 сомон ина нигоҳ кунен манекенда чихе бо хушрӯай шумо барости айпеш биёен биненда чихе фасонан ҳам сифатошон ҳам моделошон мана беҳтарин моделан ана касоне ки бе ягон чия бе гил бе нигин мепурсанд ира бинен ичанд сума иха духтуш хушрӯае 230 сомон турецки тоза мана дар ҳақиқат ҳам аҷоибот духтарако 230 сомон расветка дора вай фақат сиёмнасини сиёҳ будай аз вай иқаёш хушрӯ ё чандан белмандои турки якумсор 220 сомон мана рангош хушрӯ хучам аҷоибот 220 сомон мана нигоҳ кунен остинош чихел омадагай бисёриё ҳозии стилора мекован мана бинен 230 сомона 220 сомон ина сиёшам будай диден чихе рангои фасон духтошона бинен мана духтошон аҷоибот фасонак ана ин рангошам ҳаста духтуш дар ҳақиқат ҳам хушрӯ духтарако бо биёен ина ҳам расветкаошам хеле зиёдаи ҳамаи рангора меёбен мана малиновый цвет ҳозир малина бисёриё гирифтаистиян марамат Фаришта дар анами стилои туркӣ ин ранга овардагӣ ҳастай омада айпеш бо бинед ина биненда танада чихе бо хушрӯ места аҷоибот қадошон дарозай мана 220 сомон нархшам беҳтарин шушта мепӯшен духтарако ҳичи намешава турецкира ҳама медона ки чихе моли хубанд борошон ино размерошон чихелай اینا تا از مرای 56 میشه ای از خود شد تمام شد بسیار میپرسیدن اینا با اومد چون پشتگی را بینند دخترها چه خشرو نرخش چنده 220 سومون 220 سومون بدای 250 میفروشم 220 سومون در حقیقت هم خشرو دخترکو مرحمت 220 سومون من نرخشم نرخی بهترین به حد مدل بسیار اکتیو کالون کردگیه در حقیقت هم دخترو من نگاه کنن اینای کرتویی که نشون دادم بیننده چه با وشل کده خشرو میستن من باوری دارم که پوشنه منم خیلی فاسون میسته کرتارو باشگاه هازی موت شدگی هم مکفته استای این صفاتای خوب در کار باشه مدلای فاسون پیش فرشته بیاین بازاری کاروان طرفی تیلو بازار نهم دروازه بین 9 و 10 میشوه نهم دروازه دستی راست مغازینی ملیک شاپ رقمشون هست در روی اکران برای معلومات بیشتر میتوانید خچونده با نویسین این قای خشرو این خلاطه یا که کرتا тамошобино нигоҳ кунанд ҳам боло пӯш бар ин мешава пӯшен ҳам кирта бар ин намиқа фасонча ин нархиш чандай 220 сомонай паплинай мана беҳад хушрӯ саб букак нахчон пӯшидагиам биненда бо чихе хушрӯ метова танада марҳамат инай бо дига глош будай ина марҳамат моделои новинка каседа дар корай 220 сомонӣ инай цветам хушрӯа
Mana sab buka шушташта мепушен. Ава брукой клешкати хшруай дختарако марамат омада буай пеш бинен. Иё ага. Ана кртой большмерка бисёриё мепурсдан большмеркара ира бинен то 6 размер ҳастай қахшруа сиёсафед ино чандан? Ино 250 сомон. И материал шам хшру дختарако 250 сомона. Сифаташ беҳтарин 250 сомони чанд та расветка дорад дختаро бо биёин хутон бинен. Мана ин стилои туркира мана стилои туркира бисёриё пурсидан марҳамат ино 200 сомон шудагай чанд та ранг омадаи иам ина метавонен ки аз инам харидорӣ кунен духтарако инай бо дигари рангаш беҳад паплиншон хушрӯ сабукак духтарако шушта шута мепушен ҳичи намешава ана иёям новинка иё чандан Ино 220 сомон. Мана ин модело бошад 220 сомон тигр узори тигра бисёр мепурсан ина ин моделшам хушрӯча бори новинка марамат танадам хушрӯ меистад баъд материалшам фасонай ҳичи намешава шута шута мепушен ишам дарақат ҳам расветкаи беҳтарин доштай инаи вайш хушрӯа инаи узорошам фасонак ай паплини туркиш буда ётон бошад нишон дода будам материалша ҳозир бошад киртои тайёруш омадагиай марамат пеш фаришта биёен духтарако харидорӣ кунен ана ба духтарако аз ино фаришта новинкаҳоша овардай качествои нақсша марҳамат нархшон чандай 250 сомонӣ метиҳанд ҳам духташ ҳам худаш аҷоиб фасонак марамат чанд та расветка 220 сомонӣ рақамои фаришта ҳаст духтаро дар рӯи экран нависе доставкатон мекунанд инаи гилша бинен иқагили фасона инош бо вишивка будай диден духтаро 230 сомон. мана 230 сомон иноша и гилай фақат гилай ина бошад гил вишивкаяй диден аҷоиб фасонак паплинакошон якум сорт 220 сомон мана бинен танада чихе хушрӯай чанд та расветка размеро чихелан Размерош 50-56. аз 50 то 56 размер ҳастай 220 сомон мана баъд иҷада бо ҳастай дигар намуд киртоҳо ино аксия шидагиана 170 сомон ярки хушрӯ 200 сомон буд ҳозир боша 170 сомон паплинакои тоза якум сортояй бо омадаи пеш бинен Тамом шуда будан ина бо омадан духтаро. ана духтаро инаи моделорам беҳад зиёд пурсидан марамат овардагияй фаришта 180 сомон мана ранг дорада чанд та расветка дорад духтарако мана расветкоша бинен паплинакш я намуд сабуки хушрӯй озӣ ай пеш гилша нишон тем ина гилш духтарако якум сорт бренди зафнар мана марамат биёен бо худтон муқоиса кунен бинен боваридору маъқултон мешавад ана стилам турецки стилам бисёриё пурсидан мана марҳамат бинен аҷоибот хушрӯ чанд сумай Инора 200 сомон. 200 сомон мана иям ай пеш гилша нишон тем мана гилча ай пеш бинен гилча майдаи фасон диден гили дига буд ҳозир бошад бо гилчаш дига хелай духтарако диден духтаро размерои ино стандартан ҳам размерои майда ҳам размерои калонда ба ҳазур метонен интихоб кунен мана инаи рангшам хушрӯам малинове аз ино 8 та расветка ай тамошобино шумо метавонед фаришта да нависен бо сурат мепартоян интихоб кунен доставкатон мекунанд ба зудӣ ана ҳаст инаи материалш прадояй паплин нест ино 150 сомонай мана хоҳем паплинакша ина биёен бигирен хоҳен аз анаи прадоҳош бигирен ду осинаҳора мепурсен духтарако ино чандан
200 сомон. расветкош омадагие духтаро. 200 сомон 4 та расветка омадаи духтарако. Марамат. Кардиганора камш монда, аксияшон кардан. Ино чанда? 200 сомон. Тамошобино и кардигано ваян ипег итальянкаян 200 сомон кардагиян. Дона мондагие ба ҳамин хотир духтаро як. Мана марамат биёин бо айпеш хитонам бинен 200 сомон. аз ҳисобе ки кам мондагай барои ҳавай ин нарх пешниҳод шудестай. Ин духтаро касе ки харидорай биёен айпеш бинен. Ин духтарако двойкои фасон дора фаришта. ҳозир нишон метем аз наздик. аҷоибот хушрӯ чанд та расветкай. Мана то 56 размер ҳаст. бори новинка. Мана нархи ино 180 сомона. Мана брюкошонам паплинаи нархшон 180 сомонӣ. Ина расветкоша бинен чихе расветкои хушрӯ дорад. 6 фасона 6 фасон брюкошам паплинак хичонам аҷоибот хушрӯ духтагиай. Ана ҳастай янаи узорош инош бо размериш калонтарай. баъд ваяя қадиш дарозтаракай нархи ино 200 сомон. Мана қадои ино камакак аз вайда фарқ дора 200 сомон. Иёра брюкош кушотаракай 200 сомон. марҳамат аз инам чандта расветка астай двойкои паплини сабукак. касе ки пурсида буд ҳатман биёен пеши фаришта овардагӣ ҳастанд. ҳамаш в наличии мина тамошо карда интихоб кунен. ира бинен охи чихе фасонакай. ана ҳаст ана иглш. иглшам 200 сомон ая? Мана иглшам 200 сомон тамошо бино. марҳамат. ҳеҷ цвети ҷинсия бинен чихе хушрӯ метова. паплинакай шута мепӯшен. 5 та расветкаи фасон размеро то 56 ҳастай. ира бинен чихе хушрӯ. размерош ҳамаш ҳастай. хулас духтаракои азиз, шумо да чи двойка, чи рубашка, чи куртои мисол вечерний, повседневный чизе дар корай, марҳамат биёен магазини фаришта. интихоб хеле зиёдай. ина бо аз наздик ёша бинен чихе фасонакан. бор дар ҳақиқат ҳам зиёд омадагиай магазини фаришта да омада бо хутон бинен духтарако. мана касе ки наметона омада нависен даставкатон мекунан. мана ҳамаи борошон хушрӯ. чин намуд боре мебинен инҷа фасона. ина инҷа куртои бишифкадора акция кардагиян. чихе гуфтем чихе дар навор нишон додем. баъд нехе куртои фасон доран диден вечерни ҳаста. инехе ягон ҷоравак беҳтарин варианто. ихел тунико ҳаста. ана хел абайҳо ҳастай духтарако. инорам акция кардагиян ками кам мондагиай. турецки тозаян акция кардагиян нархҳои беҳтарин. аз 350 сомон сар мешава ки ино 700 800 сомон 1000 сомон буд баъзеош. ҳозир бошад аз аби 350 сомон сар карда шумо метавонед аз амино аз магазини фаришта харидорӣ кунед. бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад. хайр саломат бошед.